Фирӯза Ҳафизова, Фирӯза Ҳафизова, ман мембарам бе ту, биё, мана бигӣ, ачағаре, ман барои ту ғалтанак мезанам. Ман МС кию. You listen Кию to ман МС. PSP. МС 2 кило. Ман тура дӯст медорам, Фирӯза Ҳафизова. Ман бе тура хиёнат наменам, надорам ягон бева. Ҳар вақте ки тура мебинам дар Инстаграм, ман ревновать менам. Охи, мана буфан, чува мана як бор суроғ намени, ҷуни ман Фирӯза. Ту набошӣ, ҷуравакои мана ки медуза? Як бор дарди мана ҳис накарди, худо ҷунта бигира. Мегуфтӣ, ман як ҳаёт қатин мемонам то охира. Биё, мана бигӣ, ки дуои бадат менам. Агар мана бигирӣ, як лоқ ба қадат менам. Ҳар шаб гиря менам, фақат Фирӯза мегум. Бо чӣ мегум? Худои ҷун, мана бе Фирӯзам расон. Хунату да ки ҷой мана чанд шуарои кунам, ҷигарам лахши дохи, бе ту тоқат наменам, Фирӯза Ҳафизова, барои